дар ноҳияи Вашт қабл аз оғози чорабинӣ бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ дар ҷамоати деҳоти Машъал деҳаи Машъал кохи фарҳангӣ ба истифода супурда шуд. Иншооти мазкур дар доираи истиқболи арзанда аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағгузории соҳибкори маҳаллӣ Абдузоир Қаралиев бунёд гардида минбаъд барои сокинону меҳмонон хизмат мерасонад. саҳни маҷмӯаи офтобаки ноҳияи Вахш идона оро ёфта, маҷмӯи асарҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба намоиш гузошта шуда, роҳбарияти ноҳия ва ҳайати меҳмонон, собиқадорону фаъолон аз ин гӯша дидан намуданд. Мавриди зикр аст, ки пешвои муаззаму сулҳовари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар арсаи ҷаҳон ҳамчун сиёсатмадори барҷаста эътироф гардидааст. Зеро дар он солҳои даргиру мудҳиши ҷанги бародаркуш пешвои миллат бо ҷасорату ҷавонмардӣ тавонистанд халқи парешонгаштаро сарҷамъ намуда, миллатро аз парокандагӣ ва давлатро аз вартаи нобудӣ раҳоӣ бахшанд. қисмати тантанавии ҷамъомад бо иштироки раиси ноҳияи Вахш, фаъолону собиқадорон, сокинон дар толори зебову барҳавои маҷмӯаи офтобак ба вуқӯъ пайваст. Раиси ноҳия бо сухани шодбошӣ баромад намуда, аҳли ҳамоишро бо рӯзи таърихӣ ҷашни ваҳдати миллӣ табрик гуфт. Зикр дошт, ки бузургтарин дастоварди халқи кишвар дар замони соҳибистиқлоли давлат ин ба даст овардани ваҳдати сартосарӣ аст, ки дар натиҷаи пойдории ин неъмат халқи Тоҷикистон зери сиёсати дурандешонаву хиратмандонаи пешвои муаззами миллат комёбиҳои беназирро дар ҳама ҷабҳаҳо ноил гашт. бахусус дар ҷодаи бунёдкориҳо мардуми шарифи кишвар дастовардҳои бузургро аз қабили сохтумони пулу роҳҳо, нерӯгоҳҳои хурду бузург, тақвият бахшидани истеҳсолот ва воридоту содироти молу маҳсулот, куллан тағйир додани симои маркази шаҳру деҳоти кишвар ноил гаштаанд. дар ноҳияи Вахш низ тамоми солҳои пойдории истиқлолу озодӣ, ваҳдати комили кишвар, ба хусуси 3-4 соли охир дигаргуниҳо назаррас ба мушоҳида мерасад, ки дар натиҷаи меҳнати суботкоронаи аҳли заҳмат ба даст омадааст. заҳматкашони ноҳияи Вахш чун дигар сокинони кишвар дар ҳама ҷабҳаҳо истеҳсоли меваю сабзавот, пахта, ғалладонагиҳо саҳми арзанда гузошта тавонистанд, ки дар беҳдошти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ саҳмгузорӣ намуда, зиндагии шоиста ба сар баранд. дар идомаи ҷамъомад ҳамчунин чанде аз фаъолону меҳмонон, собиқадорон низ атрофи сулҳу ваҳдат, нақши пешвои муаззами миллат дар ҷодаи сулҳофарӣ назари худро бо ифшои беҳтарин андешаҳо баён намуданд. гуфта шуд, ки сулҳу ваҳдат омили шукуфоии давлат аст. ваҳдат бақои миллат аст ва имрӯз сокинони кишвари мо аз меваҳои шаҳдбори ниҳоли ваҳдат ком ширин мекунанд. дар қисмати дигари ҷамъомад аз ҷониби аҳли ҳунари ноҳия барномаи ҷолиби консертӣ мураттаб аз суруду таронаҳои ватандӯстона иҷро карда шуд. 25-мин баҳори ваҳдати миллӣ дар ноҳияи Вахш бо шукӯҳмандӣ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ таҷлил гирифта шуд. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Вахш.